Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари мубориза бо терроризму, экстремизм ва ҷинояткориҳои муташаккилона ҷиҳати ошкору пешгирӣ намудани қочоқи маводи мухаддир ва силоҳу муҳимоти ҷангӣ низ муқовимати беамонро ба роҳ мондааст. зеро гурӯҳҳои муташаккили ҷинояткори трансмиллӣ бо истифода аз марзи тӯлонӣ бо Афғонистон ва иқлими сахту осебпазири минтақаҳои сарҳадӣ ба қочоқи маводи мухаддир даст мезананд. дар натиҷаи амалҳои ҷинояткоронаи онҳо ҳазорҳо нафар гирифтору мубталои бемории нашамандӣ гардида ба ҳалокат мерасанд. наздикону пайвандони хешро бо бадбахтию хонавайронӣ рӯбарӯ месозанд. аз ин рӯ мубориза барои пешгирии паҳншавии ин вабои аср пеш аз ҳама мубориза ҷиҳати ҳифзи генофонди миллӣ дониста мешавад. ҳамасола аз муомилоти ғайриқонунӣ ҳазорҳо килограмм маводи нашадор мусодира мегардад ва Тоҷикистон амалан ҳамчун сипари аввалин дар роҳи пешгирии паҳншавии маводи мухаддир ба ҳудуди кишварҳои минтақа ва ҷаҳон хизмат менамояд. 8 майи соли 2023 соати 20:45 хизматчиёни ҳарбии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси маълумоти дақиқ дар аломати сарҳадии 139 дидбонгоҳи сарҳадии дар қади қисми низомии 0307 қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон воқеъ дар минтақаи назди сарҳадии ҷамоати деҳоти Саидқул Турдиеви ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ убури ғайриқонунии хатти сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро аз самти Афғонистон аз тарафи 4 нафар аъзои гурӯҳи нашаҷаллоби афғон таҳти роҳбарии Нодир Валади Аҳмадхон зода ва сокини Вулусволӣ дар қади вилояти Тахор пешгирӣ намуданд. аъзоёни гурӯҳи нашаҷаллоб ба амри хизматчиёни ҳарбӣ дар хусуси таслим шудан итоат накарда аз силоҳ оташ кушоданд. дар натиҷаи оташи ҷавобӣ қочоқбари афғон Хонали Валади Абдукарим тахминан 22 сола сокини улусволии Хоҷа Баҳовуддини вилояти Тахори ҷумҳурии Исломии Афғонистон безарар гардонида шуда боқимонда аъзоёни дастаи ҷинояткор ба самти Афғонистон фирор намуданд. ҳангоми аз назаргузаронии ҷои ҳодиса ҷасади қочоқбари афғон 20 килограмм маводи мухаддири нави ҳашиш, 1 адад автомати калашников бо тирдон ва тир, 1 адад норинҷаки дастии тамғаи РГД-5 дарёфт ва мусодира карда шуд. вобаста ба ҳолати мазкур аз тарафи шӯъбаи тафтишоти гурӯҳи фаврии раисати Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хаттон бо дастасии моддаҳои 200 қисми 4 банди Д, 289 қисми С, 335 қисми 2 ва 195 қисми 2 банди Б Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешакӣ идома дорад. мутаассифона новаст аз ҳисоботҳои сатҳи гуногун дар хусуси он ки гӯё 3 соли маводи мухаддир дар Афғонистон рӯ ба коҳиш намудааст, дар хатти сарҳадии ду давлат акси ҳол ба назар мерасад. давоми 2 соли охир 68 ҳолати сарҳадчикании 285 нафар нашаҷаллобону террористон аз он тарафи дарёи Ому ба қайд гирифта шуда, мақомоти қудратии ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 3238 килограмм маводи мухаддир, 78 адад силоҳи оташфишон, беш аз 3500 дона тирҳои худашон гуногун, 48 адад норинҷак ва зиёда аз 67 килограмм маводи тарканда аз нашаҷаллобони афғон мусодира карданд. аз рӯи таҳлили мутахассисони соҳаи тиб собит гардидааст ки миқдори 1 грамм маводи нашадор то 10 нафар ва 3500 килограмми он бошад зиёда аз 35 миллион нафарро метавонад заҳролуд созад. 26 апрели соли ҷорӣ гурӯҳи аъзои ташкилотҳои байналмилалии террористӣ бо мақсади анҷом додани амалҳои тахрибкорӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон хатти сарҳади давлатиро дар минтақаи муҳофизатии дидбонгоҳи сарҳадии 11-уми атриди сарҳадии Дарвоз воқеъ дар деҳаи дашти Язғуломи ноҳияи Ванҷи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ғайриқонунӣ убур намуданд. дар натиҷаи амалиёти муштараки мақомоти ҳифзи ҳуқуқ террористон безарар гардонида шуданд. 28 апрели соли ҷорӣ 74 дона тир, 1 адад дурбини махсуси назорати шабона ва $10,000 дар ҷои ҳодиса партофта ба тарафи Афғонистон фирор карданд. мубориза бо терроризм ва пешгирии қожоқи маводи нашадор ки яке аз сарчашмаҳои асосии маблағгузории ҳаракатҳои террористию ифротӣ мебошад, бояд талоши якҷояи тамоми ҷомеаи байналмилалӣ бошад. Тоҷикистон дар ин самт мавқеи худро ба таври ошкоро